Салом мардуми тоҷик, муҳоҷиро, мардуми озодихоҳ, ҳамаи қишри ҷомеа. Имрӯз мехостам дар бораи ҳамин вазъияти мардуми тоҷик гап занам. Гапа зиёд наменам. Ҳамин мардуми тоҷик, ҳамин шумо тӯли 30 сол мешавад дар ҳамин рӯи дунё дар муҳоҷират, дар бадарӣ, дар ғуломӣ гаштене ки шумо 18 кони тилло доре. Дар як рӯз мардуми тоҷик дар Тоҷикистон 150 кило тилло истеҳсол мешавад. худтон як бор ҳисоб кунед чанд сум мешавад, чанд миллиард мешавад мардуми тоҷик. Не ки шумо ба як нуни хӯрдан зорен. Мардуми тоҷик шумо камбағалтарин миллатен дар ҳамин Осиёи Миёна. Шумо пасттарин миллатен дар ҳамин Осиёи Миёна. Шумо сеюм чорум группа одам шидагиен. аям соли 92, аям вақте ки Эмомалӣ Раҳмони Лӯлӣ, Эмомалӣ Раҳмони Хуталонӣ ба вазифа омадааст, шуморо ай ватан бировардааст берун, шуморо муҳоҷир кардааст, шуморо беватан кардааст, шуморо бесавод кардааст, қувваи кории шуморо бировардааст ай ватан. шумо дар Россия ғуломӣ дорен барои мардуми рус, барои тамоми миллатҳо. занои шуморо истифода мебаранд, мардои шуморо истифода мебаранд, ақли шуморо, ҷисми шуморо, тани шуморо, тамоми намуд шуморо истифода мебаранд. Мардуми тоҷик дар Россия дар як сол мардуми тоҷик 4-5 ҳазор одам, 4-5 ҳазор тоҷик қатл мешаванд. мардуми тоҷик, шумо мардуми тоҷик дар як сол 3-4 ҳазор доллар кор менен. Не ки клани Эмомалӣ Раҳмон, хонаводаи Эмомалӣ Раҳмон як мошинаш 200-300 ҳазор доллар ай мардуми тоҷик. худтон фикр кунен, анализ кунен. шуморо дар Россия мардуми тоҷик, занотон, кӯдакотон, пир-кампиртон, мусафидотон, занотонро кишта издан таҷовуз доранд, кӯдакотонро кишта издан таҷовуз доранд. мардуми тоҷик, дунё ба ҳоли мо механдад. мардуми тоҷик, бием ба номус бием як бор фикр кунем сабаба чӣ сабаба, ай баҳона чист? Номи халқ баҳона, тиллои Тоҷикистон баҳона, ресурс. мардуми тоҷик агар ҳамин тиллои Тоҷикистон, ҳамин бойгарии Тоҷикистон мардумӣ шавад, шумо бойтарин миллат мешавед дар ҳамин Осиёи Миёна. муҳоҷират дига ай байн меравад. мардуми тоҷик зиндагии беҳтарин да шумо соҳиб мешавед. мардуми тоҷик вақте ки ҳамин тилло мардумӣ шавад, мардуми тоҷик фикр кунед, анализ кунед сабаб чие, барои чӣ шумо муҳоҷирен, барои чӣ шумо дар бадарен, барои чӣ шуморо истифода мебаранд дар рӯи дунё. заминтонро фурӯхтанд шуморо мардуми тоҷик, ай ватан беватантон карданд, бесаводтон карданд, миллати шумо ай байн рафта издаст, давлаттонро фурӯхт Эмомалӣ Раҳмони Лӯлӣ. шуморо ғорат дора қати хоҷиҳош, тиллотонро, бойгаритонро шуморо истифода мебаранд дига миллатҳо. шумо хабар надоред. мардуми тоҷик фикр кунед, анализ кунед сабаб чист, барои чӣ шумо инқадр пасттарин ҳолат даем, барои чӣ шумо камбағалтарин миллатен дар ҳамин Осиёи Миёна, барои чӣ шумо бадтарин ҳолат даем. мардуми тоҷик фикр кунед, анализ кунед. шумо ҳамин бояд фикртон, ақлтон, вақттон, ҳамин диққаттон мардуми тоҷик фақат тиллода боша, ресурсда боша, ки барои чӣ мо инқадр тилло дорем, 18 кони тилло дорем, 150 кило тилло дар як рӯз истеҳсол мешавад. Не ки мо нуни хӯрдан надорем, мо ба як нола нун зорем, мо камбағалтарин миллатем, мо шармандатарин миллатем дар рӯи ҳамин дунё дар Тоҷикистон. барои чӣ шумо ин хел зиндагӣ дорем? мардуми тоҷик бояд фикртон дар тилло боша, дар зиндагии хуб боша. шумо бояд фақат зиндагии хуба фикр кунед. шумо бояд фикр кунед ки чӣ хел ай ғуломӣ биброен.
мардуми тоҷик якҷояшин, ҳамаи минтақо миллатчигӣ накунед, маҳалчигӣ накунед. Сабаби ҳамин бадбахтии мо, ҳамин сабаби ғаломӣ, сабаби дарбадарии мо ҳамаш ҳамин маҳалчигиву миллатчигиву қавмбозӣ, инами чизҳо ҳамин миллатчигиву қавмбозиву ҳамин бадбиниву ҷудоиандозӣ идора кун, раздилияи властуй ҷудоиандозиро дар байни мо паҳн кардааст. Мардуми тоҷик Эмомалӣ Раҳмон моро якта қалтл дора. То вақте ки мо якҷоя нашем, як даст нашем, як қавм нашем, аз як гиребон сар набурорем мардуми тоҷик, мо ба зиндагии хуб намерасем. Моро қатл мена якта Эмомалӣ Раҳмон ба ҳамин ҷудоиандозиш. аз байн рафтани клани Эмомалӣ Раҳмон, аз байн рафтани Эмомалӣ Раҳмон расидан ба зиндагии хуб, якҷоя шидани миллат, як қавм шидани миллат, аз як гиребон сар баровардани миллат, расидан ба зиндагии хуб, расидан ба зиндагии арзанда, расидан ба зиндагии беҳтарин тилло ресурси Тоҷикистон. фикр кунед мардуми тоҷик дар бораи зиндагии хуб сабаб чист, баҳона чист? Номи халқ, баҳона тиллои шумо мардуми тоҷик, ресурси шумо мардуми тоҷик шуморо ғорат доранд. имрӯз пагаҳ ай ватан беватан нашем бо мардуми тоҷик. миллатона фурӯхт Эмомалӣ Раҳмон, тоҷтона бур дод ба хоҷиҳош ба ҷои даркорӣ. имрӯз пагаҳ ай ҳамин ватанам беватан мешем мардуми тоҷик. Эмомалӣ Раҳмони лӯлии хуталонӣ ай ватан беватан кардааст моро мардуми тоҷик. фикр кунед, анализ кунед. Зинда бошед мардуми тоҷик, мардуми озодихоҳ.